Уком Маҳмудҷон дадома гирон рафт, пири солашанда ман худам нигоҳ мекунам, инҷа биёретон гуфта, хонаша фурӯхта дадома гирон бурд. Дадом Қирғизстонанда, Ботконанда. Мо алоқа мекунем фақат телефон карда. Шумо нағзми, шумо дурустми? Ман роҳ маҳкам шуд ки мо оли дидагимо не. Alo. Ассалому алайкум. Aleyküm assalam. Ата, кандайсыз? Xayriyat. Direktörüm bitti geldi ya. Tinchmisiz? Eson omonmisiz? Chetida jam boshlab jotamiz. Salqinmi? Kun salqin bo'lib qoldimi? Ha, kun salqin bo'lib qoldi, xayriyat. Ha, yaxshi bo'lsangiz bo'ldi, mayli. Biz tinch ota. Mayli, salomat bo'ling. Mayliga. Ana. Mayli, mayli. Ман манамин ҳавлинда зода шудам, унҷанда калон шудам. Мо шиш писару се духтар будем. 81 падаромдаги модарам ҳамҷанда ҳама мо калон шуда, ҳама писарако, духтарако ҳамаш ҷобаҷо шуда. Ҳамунҷа ҳама мо хонаи дигаро ба тӯй шуда бирафтем. Шавҳарама ҳамун апеш тӯй дидагӣ. Шавҳарам шофёр буд, яко шофёр. 28 сол Исфараи консервни комбинаташанда кор кард. 26 апрел 2024 вафот кард. Якта писарам хай, як духтарам хай. Писарам келин неберадор ман. Духтарам Канибодоманда чорум курс акушерка хонсоз, акушер гинеколог. Писарам Москванда курьер шуда кор мекунад. Худаш Боткона Арабаева 5 сол институтта хонда тамом кардаги писарам. Вай компютерщик. Инам келиндам хонашин. 4 бача тарбия кароз. Бүйүм нигоҳ кароз. Ҳаминҷа таваллуд шуд дадом, бүйүмам ҳаминҷа. Ман худамам ҳаминҷа. Ҳаминҷа. Ман 60 сол колхози Ленинда кор кардам. Бригад шудам. 6 сол бригад шудам. Партия будам. Ман ҳамин кара кор кара гашта будам. Ҳамон ба ман ҳеҷ дилам намегирад ки ҷои худам, ҷалоли худам. Замини кушодам ҳама, замини боғам ҳама, ҳама ҷо чармака, беда, гандум, картишка, ҳама ҷоя вай кара мегирем, бемалол мешинем. Алаф медарам, ҳамти кара мегардам, саҳро мерам, ҳамти кара бо иг мерезам, гилем мекунам. Ман 1987 Канибодом ба педучилище ба дохил шудам. Бояд тамом кардам. Баъд 10 сол мактаби 20 кор кардам. Омӯзгори синфҳои ибтидоӣ шуда. Баъди 10 сол Батмуба, Баткана университеташ ба дохил шудам. Забони қирғизӣ ва адабиёт ба. Ҳамон сол 1989 мактаб ба омӯзгор шуда кор ба даромадам. То ҳамон чоқа мактабанда кор карда истодам. 8 сол боз директори МТО рақами 20 шуда кор карда истодиям. Ман имсол худо хоҳад нафақа ба мебирам. Мактабанда 160 талаба ҳай хонандагон. 10 омӯзгор. Мактабамо ду забон буда. Забони имсол ба синфи тоҷикии 5 ва синфи тоҷикии 1 кушода шуд. Мондаги синфҳо забони қирғизӣ. Барои аҳолӣ кӯчида бирафтанаш талабаҳо 9, 10, 11 маҳкам шуд. Пешрав кушодаги қирғизоям, тоҷикоям даромада мебирафт, биромда мегирифт, ку муносибат нағз буд. Ҳозирам нағзу, фақат ра маҳкам ку. Фақат телефон карди шумо нағзми, шумо дурустми, аҳолӣ ҳол аҳволу пурсида меистем. Тоҷико бисёр. Ин тарафам, ин тарафам. Пеш қирғизо буд. Миёни 2 сол анда рафте. Вай баччи каҷаш омда наметавонад инҷа ба. Башкон ҳамаш рафтагӣ буд пеш Россия ба. Ра нағз буд. Инҷанги қирғизо ҳамаш қирғиз паспорт гирифтагӣ буд. Чунки Россия ба бе патент, бе разрешения буд. Сони якбора ра маҳкам шуду вайхо баччаш омда натонистамон. Ҳамаш натон. Инҷанда фақат падару модаро кати келин ниберамон. Ҳамун ба сони инхо башкон аку хона хонаша фурӯхта бирафтост. Мо рафтана ҳеҷ ӯе мо ба нест, чубаки ватани худам. Ватани худам. Қишлоқ. Тоҷикистони худам. Зиндагӣ нағз гузашта, ҳеҷ ба муҳтоҷ набошам. Чиза дар кор ман Қирғизистон равам, ман ба ошу нон метиҳам, онҷоям равидам, кор мекунед, зиндагитон ба ҳаракат мекунед, набошад ҳеҷи не. Ҳама ҷо ҳамин. Вай ҷои ҷалоли худам нағз ку. Пешаванда газел, пешаванда оби калон. Ҳама як одамда ка. Банди худо ҳама. Ҳички моя пеш накунад, бурав нагӯяд. Ҳички ба ҳамаҳо кораш набошад. Ҳа, зиндагӣ нағз гузашта, ҳеҷ ба муҳтоҷ набошам. Рафтана дилам наметиҳад. Аку рак шуда шавад, худо хоҳад. Худо хоҳад рак. Бо ҳама мо якта мешим. Худо хоҳад, вайҳо мебиёд, мо мерем.